ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки ба шумо маълум аст, дин аз шаб ҳамин соат дамо як видео мондем ки як ҷавони бигем синфи 9 ҳаст, аллакай баромадагӣ аст ва як бародаре ки синни солаш калон аст, таваллуди 1984 будааст. мо намехоҳем ки ба ҷавонон зарар расонанд ва намехоҳем ки ба калонсолон зарар расонанд. ҳар кас ки аз чорчӯбаи қонун ки баромад, албатта ки ҷазояшро мебинад. ба ҳамин хотир бародарон, дӯстон, додаро, ако, ҳар чизе ки ҳаст дар чорчӯбаи қонун ҳаракат кунем ва хушбахтона хушҳол бигардем. ё ки динамонум дар ҳақиқат дар комментариҳо бисёр нависанд ки чаро дастгир нашуд ва камтар сабр кунен, аллакай имрӯз ин кас дастгир шудин. ягон кори ғайриқонунӣ бетараф намемонад. ба ҳамин хотир ҳар кас дар чорчӯбаи қонун роҳ гардад ва ҳар кас чорчӯбаи қонунро риоя кунад. ҳар касе ки гуноҳ кард, албатта ҷазоша мебинад. видеоро ҳамада паҳн кунед то ин ки хабардор шаванд. раҳмати калон. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.